Ассалому алейкум, бародарони гиромӣ ва апа-хоҳарони гиромӣ. Умедворам хуб ҳастед. Намакаса иншоалло. Бародарон ва апа-хоҳарони гиромӣ, ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамин видеоро то охира тамошо кунед. Баъд подлиста лайкатонро фаромӯш накунед. Касоне ки нав дар сайти мо обуна шид ва дохил шид, хушомадед. ҳазор раҳмат кардам барои дастгиритон. Бародарон ва апа-хоҳарони гиромӣ, ҳамин видеои мо асобина барои занҳо аст, барои модарҳо аст. Бисёр занг мезаданд, мақсад ҳиҷомаи занона мепурсиданд. Марҳамат апа-хоҳарони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҷои занона кушода шуд, дар бари мо аст. Марҳамат, мо дар метрои Теопилстан қарор дорем, 4 этажда, бишавои ярмарка 4 этажда бозор даем. Биёед иншоалло, ин апаҷонмон дар хизмат аст. Иҷада чи апаҷон ва апа-хоҳарони азиз, биёед иншоалло нишонтон метем. Дар иҷа фақат ҳиҷома мекунанд, массаж пассаж хати буфорад, аделна массаж мекунанд, рагмоли асобина апамон рагмолай. Кадоме ки мақсад рак шидаги, рак ғал шидаги, азоб мекаша, азобш мете. Марҳамат, биёед апамон мақсад даст пир дора, хондаги апамон мақсад конкретна чӣ мекунад, массаж мекунад, ҳамон раготон об мешавад. Ва буфоратон ҳиҷома аделнатон мекунад, буфора массаж хати ҳиҷоматон мекунад. Ва чӣ хеле ки иҷа мебинед барои мақсад чӣ буд иҷа апаҷон? Мақсад барои нами хитона хушрӯ кардан, мақсад косметика, пасметика чӣ хеле матюш, патюш меган. Ҳамхеле ман аки чизои занонара авқа сарфаро намерам. Иёшам ҳаст. Марҳамат кунед. номери апаҷона дар рӯи экран мемонад. Занг бизанед, хатичон гап занед. Модаро, занҳо фақат занг бизанед, гап бизанед. Бародарони азиз, акау додарони азиз, шумо занг назанед, модаро фақат, апа хоҳаро. номери апаҷонамон дар рӯи экран аст. Бародаро, байнаи дар бари мо аст. Чӣ хеле ки мебинед янгомон боша, марҳамат бигиред биёед. Янгомон дар иҷа иҷоа мекунанд, мардако дар иҷа. Чӣ хеле ки мебинед тамоми намуд борҳо аст буда. Марҳамат кунед. Номеро дар рӯи экран. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Зинда бошед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, созин хуб иншоалло. Бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед акаомон меҳмон шуданд дар ҷои мо. Биёед иншоалло дар хизматем. Яка хайфи табочка мумкин аст руша нишон додан. Ина чӣ хеле ки мебинед акара иҷома кардем. Акаҷон чӣ хеле сесехта? Авшани чӣ хеле? Ягон майдахта сабук сесе. Ина бародарони азиз, 10 банка дадем. ҳар як одами нав меояд, банкҳои нав, лезваи нав, чизои нав аст. Биёед иншоалло ина номеромон, адресо Азия ҳиҷома дар хизмати шумо. Канали мо Мираи ТВ. Кадоме ки видеоро пура тамошо кардан мехоҳед, марҳамат канали мо обуна шавед, подписатсия дастгирия фаромӯш накунед. ҷои мо дар метрои Теопилстан қарор дорем, 4 этажа, ишаво ярмарка, пеши ҳоинами носфурӯшо. ҳозир ман нишонтон метавонам иҷа. Ин пеши носфурӯшо мебироед, яхе рост мардум дар омадастанд медироед, 4 этаж мебироед, дасти чап мегарда. Иншоалло ҳамиҷа дар қарор дорем, дар хизматем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошанд. биёед иншоалло дар хизматем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.